салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. Як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. Нархаш бошад бо маслиҳат. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. аз Гипрозем 1 километр дур мебошад. Чимтепа дар сентри коммунизм қарор дорад. хона бо ремонти замонавӣ фурӯхта мешавад. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 139 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. харидори аниқ бошад. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. хона 2 этажа мебошад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. баъди бозори Балх як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон Гранд Завод. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. соҳиби хона мега ремонти нав кардагӣ ҳастем ва ин расмҳо бошад, кӯҳна мебошанд. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшон. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳраки Ҳисор, деҳаи Тула. 7 сотиқ замин, 2 дар хона бо коридор, кухни, баня дар дохилаш мебошад ва хонаҳо ремонти хуб доранд. фақат меҳмонхона ремонт надорад. об, свет ҳаст. гирди замин маҳкам бо сементблок мебошад. нархаш бошад 300 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳо ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 3 сотиқ замин, 3 дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. беруни хона ремонт кардагӣ, дарунаш катур монтаж кардагӣ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи радиостансия, деҳаи Кулобиё.
5 سوچیق زمین می باشد. 4 در خانه، حمام در داخلش می باشد. حاجتخانه علاحده دارد. نرخش باشد 295,000 سومانی با سودا می شود. آب سوی دویمی هست. حجتاش هم 800%. ریمونت خوب دارد خانه و گردی خانه محکم کرده شده است. دروازه زمانوی چسباندگی می باشد. خریدار انیق باشد. رقماشون در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. اینک زمین فروشی قرار دارد در شهر کولاب. 6 سوچیق زمین، 3 طرف زمین محکم کرده شده است. آب سوید هستک. حجتاش هم 800%. نرخش باشد 36,000 سومانی با سودا می شود. خریدار انیق باشد. رقماشون در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب زمین معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. اینک خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر ترسونزاده، دهه پختا آباد، اوچسکه آخون بابا. 8 سوچیق زمین، 3 در خانه، آب سوید هست. گردی خانه محکم کردگی می باشد. نرخش باشد با مصلحت. درختان میوه دهنده دارد. خریدار انیق باشد. رقماشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقم ایما واتساپ هست. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز.